равандҳои рушди ҷаҳонӣ чунинанд, ки арзиши об метавонад аз арзиши нафт, газ, ангишт ва дигар захираҳое, ки барои рушди устувори ҳар як мамлакат ва минтақа заруранд, боло равад. А сейчас я предоставляю слово его превосходительству Эмомали Рахмону, инициатору международного десятилетия действий «Вода для устойчивого развития». мо умедворем, ки 10 сола ва механизми иҷрову назорати он барои ҳамоҳангсозӣ ва баланд бардоштани самаронокии чораҳои андешидашуда ва қадамҳо дар роҳи расидан ба идоракунии якҷояи захираҳои об заминаи муносибе ба вуҷуд хоҳад овард.